салом алейк дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. Имрӯза наворода 10 та мошинҳои буркаш ҳастанд, ки якду бародар хоҳиш карда буданд. Мо ҳам танҳо мошинҳои арзонтарша дастрас кардем ва пешкаши шумо гардондем. дӯстони азиз, видеонаворро то охир тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментаре нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор астад. Дар видеоҳои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. агар шумо ҳам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номрои имо ватсапи мо ки дар рӯи экран ҳастанд равон кунед ва мо дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва бародароне ки ба канал меҳмон ҳастанд, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед. мо бошад видеонаворро сар мекунем, то охир тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои буркаш бохабар шавед. Якум мошини фурӯшӣ астад, дӯстони азиз, грузовой танген астад, ки соли барои 2007 сӯзишвориш бензин газ ҳарҷ кор мекарад. Коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатҳои солона дора, грузовой кардагия мега радной краскаш, ягон ҷо задагӣ мега пусудагӣ надора. Мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи мошина 29500 сомон мега. бо кадоме мега мақсад ки харидори аниқай арзонам мешавад. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед, мошина харидорӣ кунед. дуюм мошини фурӯшӣ астад, дӯстони азиз, грузовой Hyundai Porter астад, ки соли барои 2010 сӯзишвориш танҳо бензин будааст. коробкаи мошин механикаи дар ҳолати вагон мега қарор дорад. задни мост, коробка, мотор ҳамаш мега 100%, ки мошина харида бо раҳмат мега иншоаллоҳ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 89000 сомон мега. арзон мега намешавад, арзиш намешавад. ина марҳамат рақамош дар рӯи экран занг занед, бо маълумотҳои иловагира аз худи соҳиби мошин гиред. сеюм мошини фурӯшӣ астад, дӯстони азиз, инашам грузовой Hyundai Porter астад, ки соли барои 2002 сӯзишвориш танҳо бензин аст. коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. ходовой, мотор, кузов, рама ҳамаш мега 100%, ягон ҷо задагӣ пусудагӣ надора. авария шидагиам мега нестай. хулоса мошин дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархи мошина 49000 сомон мега. бо касоне мега харидори аниқанд, арзонам мекарда. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед, мошина харидорӣ кунед. дӯстони азиз, агар шумо ҳам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мекунем. бародарони азиз, ҳамон лайки бепла бизанед ва ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. ва агар имкон бошад, видеоҳои моро дар имо ватсапатон поделитсия кунед. чорум мошини фурӯшӣ астад, дӯстони азиз, грузовой Devur Labo астад, ки соли барои 2012 сӯзишвориш танҳо бензин будааст. коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега хуб техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 33800 сомонӣ мега. бо касоне ки харидори аниқанд, мега арзонам мешавад. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед, мошина харидорӣ кунед. панҷум мошини фурӯшии мо ҳам, дӯстони азиз, грузовой мебошад, ки соли барои 2009 сӯзишвориш танҳо бензин буда. коробкаи мошин механикаи дар ҳолати хуби мега техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 29000 сомон мега. бо арзонам мешавад. марҳамат рақамош дар рӯи экран занг занед, маълумотҳои иловагира аз худи соҳиби мошин гиред.
шашум мошини фурӯшӣ ҳастад. дӯстони азиз, гурӯзавои Юэджин ҳастад ки соли барӯши 2010 сӯзишвориш танҳо дизелӣ буда. Коробкаи мошин механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 90 000 сомон мега. бо арзона мешина. ин рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг занед, маълумотҳои иловагира аз соҳиби мошин гиред. бародарони азиз, касоне ки амихи мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд, метавонанд ки дар номраи имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мекунем ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки як дона лайки бепла бизанед, ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделитсия кунед. ҳафта мошини фурӯшӣ ҳастад. дӯстони азиз, камаз ҳастад ки соли барӯши 1995 сӯзишвориш дизелӣ. коробкаи мошин механикай дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. ҳамаш раднои хача мега баронош пачкаанд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 151 000 сомон мега. бо арзона мешуда. ин рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг занед, мошина харидорӣ кунед. ҳашта мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, зилкамаз самасавар ҳастад ки соли барӯши 1995 сӯзишвориш бензинӣ ҳастад. коробкаи мошин механикай дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. раднои краскаш ягон ҷо мега задагӣ пусидагӣ мега надорад. самасавараш 100% мега кор мекунад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархи мошина 65 000 сомон мега. бо арзон мешида. дар назди мошин мега маслиҳат мекунем. ин рақамош дар рӯи экран ҳастанд. занг занед, маълумотҳои иловагира аз худи соҳиби мошин бигиред. наҳа мошини фурӯшӣ ҳастад. дӯстони азиз, зил самасавар ҳастад. соли барӯши 1990 ҳастад. сӯзишвориш бензин, газ ҳардуш кор мекард. коробкаш механикай дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷатош то 1 октябри 2022 моҳлат доштад. дарозии кӯзи ҳамин мошин 3,5 паҳмиш бошад 245. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархи мошина 52 000 сомон мега. бо арзон мешуда. ин рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг занед. даҳа мошини фурӯшӣ ҳастад. дӯстони азиз, гурӯзавои УАЗик ҳастад ки соли барӯши 1985 сӯзишвориш дизелӣ ҳастад. коробкаи мошин механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ки камрасходай передокош мега кор мекунанд. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархи мошина 18 000 сомон мега. бо арзон мешавад. ин рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг занед, мошина харидорӣ кунед. бародарони азиз, ин буд 10 мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. ва шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем ва аз шумо хоҳиш мекунем ки дар видеонавор лайк гузоред ва ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мо ҳастад ва видеои моро дар имо ватсапатон поделитсия кунед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.